воқеан асри 21-ро асри меъморӣ ва шаҳрсозӣ мегӯянд. салом арз мекунем тамошобинони азизи телевизиони Тоҷикистон. ин дам тасмим гирифтем ки дар барномаи меъмор дар хусуси амалишавии нақшаи генералии шаҳри Ҳисор ба шумо гуфта бошем. ёдовар мешавем ки нақшаи генералии шаҳри Ҳисор соли 2013 аз ҷониби ҷамъияти сомии кушодаи Шаҳрофар омода гашта буд. имрӯз раванди амалишавии нақшаи генералӣ чӣ гуна аст? сифати корҳои сохтмонӣ дар кадом сатҳ қарор дорад ва бештар сохтмончиён ва ширкатҳои сохтмонӣ ба бунёди кадом намуди биною иншоот диққати бештар медиҳанд? дар барнома ҳатман дар ин самт ба шумо хоҳем гуфт. аз ин сабаб моро ҳамроҳ бошед. ҷузъиёти муҳимтарини соҳаи меъморӣ ва шаҳрсозӣ аз шаҳри Ҳисор пешниҳоди шумо мегардад. ҳар як соҳибкор масъулони ширкатҳои сохтмонӣ бояд пеш аз оғози фаъолият базаи моддӣ ва техникии худро ба талаботи меъёрҳои соҳаи меъморӣ ва шаҳрсозии ҷумҳурии Тоҷикистон мувофиқ гардонанд, то биною иншоот бемушкилӣ бунёд шуда барои истифодабарандагон тамоми хизматрасониҳо фароҳам оварда шавад. шаҳрҳо сол то сол бузург ва зебою барҳаво мегарданд. афзоиши шумораи аҳолӣ ва ба вуҷуд омадани талаботи нав меъморону шаҳрсозонро ӯҳдадор мегардонад ки шаҳрҳое бунёд кунанд, то ҳузуру ҳаловат ва дигар имконоти зарурӣ дар он муҳайё бошад. пешравиҳои назаррас дар соҳаи шаҳрсозӣ ва меъморӣ хеле вуҷуд доранд. аз ҷумла пудратчиёни сохтмон, лоиҳакашон дастрасӣ ба механизму таҷҳизотҳои замонавии имрӯза дастрасӣ карданд ки ин ба сифати корҳои сохтмонӣ, ба сифати корҳои лоиҳакашӣ хеле таъсири мусбӣ мерасонад. доимо зери назорати доимӣ қарор доранд. иншоотҳои сохташаванда, лоиҳаҳои таҳияшаванда, нақшаҳои генералие ки аз тарафи ҷамъияти савомии кушодаи Шаҳрофар таҳия мешаванд, зери назорати нозирони доимӣ мо қарор доранд. бо ин мақсад дар асоси қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯз нақшаҳои генералии 65 шаҳру ноҳияи ҷумҳурӣ аз ҷониби Кумитаи меъморӣ ва сохтмон омода ва барои амалисозӣ ба мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ дастрас карда шудааст. нақшаи генералии шаҳри Ҳисор аз соли 2013 бо мақсади дар сатҳи баланд бардоштани хизматрасониҳои мардум ва ояндаи дурахшони сокинони он таҳия гардидааст. нақшаи генералии шаҳри Ҳисор дар навбати аввал барои ғунҷоиши 55 000 нафар аҳолӣ мураттаб гардидааст. муҳлати татбиқи нақшаи генералии шаҳр то соли 2032 пешбинӣ шудааст.
дар марҳилаҳои навбатӣ бо пайдо шудани имконият ва маблағ барои дигар ҷамоатҳои шаҳр низ нақшаҳои муфассали банақшагирӣ таҳия карда мешаванд. шаҳри ҳисор 22 километр дуртар аз шаҳри Душанбе дар водии Ҳисор ё қаторкӯҳҳои Ҳисор ҷойгир аст. шаҳр аз 12 ҷамоат, 2 ҷамоати шаҳрак, Ҳисор, Шарора ва 10 ҷамоати деҳот иборат аст. масоҳати шаҳр ба ҳолати имрӯза 97514 километри квадратиро ташкил медиҳад. рушди соҳаҳои гуногун минҷумла саноат, тандурустӣ, кишоварзӣ, боғдорӣ, иқтисод ва ғайра дар ҳоли рушд қарор дорад. соҳаи меъморӣ ва шаҳрсозӣ бошад дар меҳвари диққати роҳбарият ва субъектҳои фаъолияти шаҳрсозӣ мебошад. сифати сохтмонӣ ҳангоми бунёди дилхоҳ биною иншоот бояд дар ҷойи аввал бестад, зеро биною иншоот садсолаҳо барои мардум бояд хизмат кунанд. ва ҳамин гуна шаҳри Ҳисор чӣ гуна гуфтем дар қисмати ғарбии шаҳри Душанбе дар масофаи 22 километр дуртар ҷойгир карда шудааст. имрӯз сохтмончиён ва ширкатҳои масъул паи иҷрои корҳои сохтмонианд ва ба ҳолати имрӯза бунёди 28 бинои истиқоматии баландошиёна дар шаҳри Ҳисор дар ҳоли бунёдшавӣ қарор доранд ва то арафаи 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон масъулин тасмим доранд ки пурра биную иншооти ба инобат гирифташударо дар асоси меъёру қоидаҳои сохтмонии ҷумҳурии Тоҷикистон сохта ба истифода диҳанд. тамошобинони азиз, моро ҳамроҳ бошед дар идомаи барнома дар хусуси дигари корҳои сохтмонӣ ба шумо маълумоти заруриро пешниҳод мекунем. дар маркази шаҳри Ҳисор бинои истиқоматии баландошиёна қомат афрохтааст ки тибқи лоиҳаи он дар ошиёнаҳои аввал ва дуввум бахши сабти асноти ҳолати шаҳрвандии шаҳр, маркази адлия ва аз ошиёнаи сеюм боло манзилҳои истиқоматӣ пешбинӣ шудаанд. мо дар ин ҷо бинои истиқоматии баландошиёна иборат аз 12 ошиёна бо ҷойгиронии маркази адлияи шаҳри Ҳисор дар ошиёнаи якум ва таҳхона сохта истодаем. айни ҳол корои битону арматурӣ дар ошиёнаи нуҳум идома дорад. мо тасмим гирифтем ки то сентябри 2023 сохтмонро ба анҷом расонем. корои сохтмонӣ моҳи августи соли 2021 шурӯъ шуд ва айни аз замон чӣ хеле ки мебинед сохтмон рафта истодааст. мо маҳсулотҳои аълосифат ва ватаниро истифода мекунем. коргарони маҳаллӣ кор ва фаъолият мекунанд. сифати сохтмон дар сатҳи аъло қарор дорад. таваққуфгоҳ, майдончаи варзишӣ, майдончаи истироҳат барои фароғати кӯдакону калонсолон, сабзкорӣ гирду атрофи бино аз ҷумлаи инфрасохтори зарурiyест ки имрӯз наметавон биноҳои истиқоматиро бе он тасаввур кард. хушбахтона ки дар гирду атрофи ин бино талаботи номбурда ба инобат гирифта шудааст. таҷҳизот масолеҳи сохтмонӣ бо сифат истифода мебарем. мисол мо барои манфиати худра дараҷа гузошта аввалин дар фикри зебогии шаҳр, дар фикри хизмати ба мардум мекунем ки хонаҳои барҳавову замонавӣ ва бо тарзи технологияи аврупоӣ сохта шуда истодааст. хонаҳо ҳамаш хонаҳои барҳаво калон мисол дорои ҳамаи шароитҳо, лифтҳои босифат, беовоз пешбинӣ шудааст. биноҳо дар бинои мо хонаҳои 1, 2 ва 3 ҳуҷрагӣ
пешбинӣ шудааст. Ба нақша гирифтем ки дар ҳудуди шаҳри Ҳисор боз як бинои баландошёнаи замонавӣ бо ҷавобгӯ ба стандартҳои меъморӣ ва сохтмонии ҷаҳонӣ сохта ба истифода диҳем. таҷрибаи наве ки дар соҳаи меъморӣ ва шаҳрсозии Тоҷикистон чанд муддате роиҷ гаштааст, ин ба таври комплексӣ ё маҷмӯъавӣ бунёд намудани биною иншоот мебошад ки ин усул аллакай дар шаҳри Ҳисор роҳандозӣ гардидааст. силсилаи биноҳо ё ба таври дигар маҷмӯъавӣ дар маркази шаҳраки Ҳисор бунёд шудааст ва ҳоло қисми бинокорон ба корҳои таъмиру рангуборкунӣ ва қисми дигар ба корҳои ҷудо кардани ҳуҷраҳо машғул мебошанд. биноҳои мазкур аз 4 қисм А, Б, В ва Г иборат буда, дар он муҳимтарин ҷузъиёти меъморӣ ба назар гирифта шудааст. тибқи нақшаи тартиб додашуда, биноҳои мазкур бояд моҳи марти соли 2023 ба истифода дода шавад. иброз медоранд масъулони ширкат. аввалин биное ки дар маркази шаҳраки Ҳисор мо сар кардем, ин маҷмӯъаи биноҳои истиқоматии бисёр ошона ки аз 4 қисм иборат аст оғоз кардаем. биноҳои бисёр ошона иборат аз 244 хонаи истиқоматӣ буда, 5100 квадрати маркази савдо ва хизматрасонӣ мебошад. инчунин дар назди бино майдончаи варзишӣ, ҷои нишасти одамон, таваққуфгоҳ пешбинӣ карда шудааст. айни ҳол асосан корҳои оҳану бетонӣ мо ба анҷом расида, корҳои рангу бору камтар андовагарӣ монда шудааст ки дар намои берунаи бино рангу бори бино рафта истодааст. дар намои бинои беруна мо асосан дар гирди оинаҳои мо аз фибробетон истифода бурдаистем, ҳам ба қувват ва солҳои зиёд барои мардум хизмат мекунад. мо боз ният дорем ки дар ҳамин шаҳраки Ҳисор 6 блоки маҷмӯъаи бо ҳамин хел бинои баландошёна пешбинӣ карда шудааст ки аз 6 қисм иборат аст. дар кӯчаи Бобоҷон Ғафурови ҷамоати шаҳраки Ҳисор сохтмони 2 бинои истиқоматии бисёрҳуҷра идома дорад. тибқи лоиҳае ки муаррифӣ шуд, 2 бино аз ҳамдигар ҷудо буда, дар онҳо шароитҳои ба замони муосир ҷо карда мешавад. лифтҳои ҳозиразамон, пайвасти хатти обукорезӣ, барқ ва гармидиҳӣ ба гуфтаи масъулон дар оянда мушкилиеро ба вуҷуд нахоҳад овард ва сокинони ин минтақа метавонанд озодона ва бидуни ҳеҷ як мушкилие зиндагӣ кунанд. ширкати Сипарсохтмон аз моҳи марти 2021 инҷониб ба фаъолият шурӯъ кардааст. бинои истиқоматӣ воқеъ дар шаҳри Ҳисор, кӯчаи Бобоҷон Ғафуров, иборат аз 8 ошёна мебошад. аз 2 блок иборат буда, дар блоки аввалаш ошёнаи якум коргоҳи дузандагӣ ба нақша гирифта шудааст. дар блоки дуюм, дар ошёнаи аввал коргоҳи қаннодӣ ба нақша гирифта шудааст. ширкат тасмим гирифтааст ки то соли 2023 сохтмонро ба итмом расонад. як ошёна аз 7 хонаи истиқоматӣ иборат буда,
аз як ҳуҷрага то чор ҳуҷрага иборат мебошад. Корҳои сохтмониро зиёда аз 15 нафар дар ҳар як блок идома доранд сохтмонро. Дар ҳар як блок як лифти бо ҳаҷми бардориши 680 кило ба назар гирифта шудааст ки ба мардум хизмат мерасонад. Бахшида ба 35-солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон мо дар 8-ум маҳаллаи шаҳри Ҳисор коттеҷҳои иборат аз 5 ошёнаро ба нақша гирифтаем ки то ҷашни 35-солагии истиқлолият сохта ба истифода расонем. сифати корҳои сохтмонӣ ҷузъи асосии ҳар як сохтмон ба шумор меравад. бо ҳадафи солҳои зиёд хизмат кардани биную иншоот ба мардум, нозирони хадамоти назорати давлатии меъморӣ ва сохтмонӣ ҳамаи сохтмонҳои шаҳру ноҳияҳоро дар асоси меъёрҳои амалкунандаи ҷумҳурӣ зери санҷиш қарор медиҳанд. аз ҷумла дар давоми 6 моҳи аввали соли 2022 аз ҷониби нозирон дар қаламрави ҷумҳурӣ 802 санҷиш гузаронида шудааст ки дар доираи он як қатор камбудиҳо ошкор гардиданд. хадамоти назорати давлатии меъёри сохтмонӣ фаъолияти худро мустақиман ва дар ҳамкорӣ бо мақомоти маҳаллии ҳукумати давлатӣ, мақомоти иҷроии марказии ҳукумати давлатӣ, шахсони воқеӣ ва ҳуқуқӣ, ташкилотҳои ҷамъиятӣ ба роҳ мебонад. мутахассисони хадамоти назорати давлатии меъёри сохтмонӣ дар 683 иншоот назорати сифати корҳои сохтмониро гузаронда, 802 та санҷиш гузаронда, дар 802 та санҷиш 519 та амрнома дода шуда, ба 187 шахсони воқеӣ, ҳуқуқӣ ва мансабдор ҷарима таъин карда шудааст. ва инчунин барои беҳтар намудани назорати сифати корҳои сохтмонӣ дар қаламрави ҷумҳурии мо мутахассисони нозирони минтақавӣ аз он ҷумла дар шаҳри Кӯлоб, минтақаи Бохтар, минтақаи шаҳри Душанбе, минтақаи ноҳияи тобеи ҷумҳур ва инчунин минтақаи Суғд ва вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон нозирони минтақавӣ вобаст дорем ки назорати сифати корҳои сохтмонӣ ва риояи талаботи кодекси шаҳрсозии ҷумҳурии Тоҷикистонро зери назорати доимӣ қарор диҳанд. барои 187 қоидавайронкунӣ шахсони воқеию ҳуқуқӣ ва мансабдор бо маблағи 75480 сомонӣ ҷарима карда шуданд. тибқи ҷанбасти 6 моҳаи хадамоти назорати давлатии меъёри сохтмонӣ ба 187 нафар шахсони воқеӣ ҳуқуқӣ ва мансабдор яъне 1779 та камбудиё ошкор карданд. аз он ҷумла камбудиё бесифатии корҳои оҳанобетонӣ, бидуни қарори дахлдори мақомоти иҷроии ҳукумати маҳаллии шаҳру ноҳия, бидуни хулосаи мусбии экспертизаи давлатӣ, бидуни лоиҳа ва инчунин корҳои пардозгарӣ, корҳои заминӣ ва инчунин корҳои ҳуҷҷатнигории сохтмонҳо ба назар мерасанд. нозирони сохтмон зимни санҷиш баъзе нозукиҳоро ба бинокорон ва масъулин фаҳмониданд то ин ки бино тибқи стандартҳои замони муосир бунёд шавад. бинокорон ба василаи таъмини зиндагӣ хиштҳоро болои хишт монда ба симои меъморию шаҳр саҳми муносиб мегузоранд. шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ ки шумораашон 7 ададро ташкил медиҳад, соҳаи сохтмон дар он пайваста аз ҷониби нозирони таъсисдодаи хадамоти назорати давлатии меъморӣ ва сохтмон зери назорат қарор дорад. барои беҳтар ва дар доираи меъёрҳо ҷорӣ кардани сохтмонҳо аз ҷониби нозирон корҳои фаҳмондадиҳӣ гузаронида мешавад ва барои ошкорсозии камбудӣ субъектҳои шаҳрсозӣ ҷаримабандӣ карда мешаванд. ҳар як нозир ё мутахассиси хадамоти мо пеш аз ҳама дар фаъолияти кории худ низомномаи таздиқшударо сармашқи кори худ ва сипас дастурамали вазифавие доранд ки тибқи он ба иншоотҳои сохташаванда ҳузур карда тартиби ҳуҷҷатгузории тибқи санадҳои меъёрии таздиқшуда
ҳуҷҷатҳои байналмилалие ки аз ҷониби ҷумҳурии тоҷикистон эътироф карда шудааст бароҳ мемонанд. равиши корҳои сохтмонӣ, масъулияҳои сохтмонии воридшаванда, дохилӣ, берун аз ҷумҳурӣ воридшаванда, ҳамаи онҳо албатта зери назорати доимӣ қарор мегиранд. хулосаҳои мусбии экспертизаи давлатӣ ки лоиҳаҳо мегузаранд зери назорат доимӣ қарор доранд ва дар кул умуман аз рӯзи саршавии сохтмон то ба итмом расидани сохтмон зери назорати нозирони мо қарор доранд. дар ҳайати минтақаи ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ дар умум 7 шаҳру ноҳия ворид ҳастанд. шаҳри ваҳдат, ноҳияи файзобод, шаҳри ҳисор ки ҳоло мо алон қарор дорем, ноҳияи рӯдакӣ, ноҳияи варзоб, ноҳияи шаҳри нав, ноҳияи турсунзода. дар шаҳри ҳисор мо албатта нозири доимӣ ки дорем дар якҷоягӣ бо мақомоти маҳаллии меъморӣ ва шаҳрсозӣ дар равобити зичи корианд ва ҳамаи иншоотҳое ки дар ҳудуди шаҳри ҳисор дар ҷамоатҳои шаҳраки ҳисор сохта мешаванд зери назорати доимӣ қарор доранд. дар ҳолати пайдо гаштани камбудиҳо аз ҷониби нозирони мо амрномаҳо ва дар ҳолати зарурӣ протоколҳои ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ тартиб дода мешаванд ва нисбати фармоишгарон, пудратчиҳо ва ё лоякашон чораҳои зарурӣ амалӣ мегарданд. гарчанде соҳаи меъморӣ дар мамлакат дар ҳоли рушд аст, вале баъзе мушкилиҳо вуҷуд доранд ки ҳалли онҳо ҳатмӣ мебошад. аслан номураттаб бунёд шудани баъзе биноҳои баландошиёна мушкилии сокинонро дучанд мегардонад. хусусан ҳангоми лоиҳакашӣ ба инобат нагирифтани таваққуфгоҳ, майдончаҳои варзишӣ ва дигар ҷузъиёти асосӣ баъди сохтани биноҳо ва шароити зиндагии мардум монеагӣ ба пеш меорад. хусусан баъзан ширкатҳои сохтмонӣ ба ҳуҷҷатгузории бино ва хонаҳо диққат надода як хонаро ба чанд нафар мефурӯшанд ки дар оянда шикоятҳо зиёд гардида боиси баҳсу мунозира мешавад. инчунин бисёри биноҳои истиқоматӣ аз таъмири пурра набаромада ба истифода дода мешавад ки дар он фаъол набудани системаи оби корезӣ, хати нӯшокӣ, ба кор надаровардани лифтҳои ёрирасон ва амсоли ин норасоиҳо хеле нигаронкунанда боқӣ мемонад. ҳамин гуна бунёди ҳар як бино метавонад ки симои меъмории тоҷикистон, хусусан фарҳангу тамаддун ва арзишҳои миллии миллати тоҷикро муаррифгар бошад. пас созанда бошем то барои наслҳои имрӯзу оянда чизе гузошта тавонем.